Ба амри тақдир хоҳаре аз шавҳараш маҳрум мешавад, аз дунё мегзарад. Бибинед, фишор меоранд, ки ту шавҳар намекунӣ. Охи ин ҳуқуқи тасарруф дар ҳаққи худаша дорад. Ин ҳуқуқбунёду озод аст, ин домани сабз дорад, аз ин доман бояд фарзанд бирояд. Ин шаҳват дорад, ғариза дорад, инсон аст, навозиш мехоҳад, мехоҳад шавҳар дошта бошад. Чаро бояд фишор биёрем? Чи оқибаташ? Кулфат нест, даргирӣ нест. Агар чун фишори сахт ки шуд, даст ба кулфате мезанад, дар гирдобе меравад, ин гирдоб ҳамаро мебарад. Фишорҳои сохтаву бофта аз рӯи беақлӣ, аз рӯи заифимонӣ, каммаърифатӣ, мунтаҳои ҷаҳолат аст. Хоҳарро фишор меоранд, ки ту шавҳар накун. Чӣ кор кунад? Ин омили асосӣ нест барои дасти ба кулфат задан. Хуб, ба дасти ба кулфат мезанад, арз дода шуд, каси шикоят шуд, гӯш намекунад ва оқибаташ чӣ мешавад? Нохуб мешавад. Барои ҳамин ҷомеа бояд дар ҳама тараф аз нигоҳи моддӣ ва маънавӣ ҷомеа бояд бедор бошад. Маърифати ҳуқуқию маънавии аҳли шаҳрвандон, умуми мардум бояд бедор бошад. Инсон ба танҳоӣ хушбахт шуда наметавонад. Барои ҳамин дар ҳеҷ кори ҷамъиятӣ, бахусус дар корҳои манфӣ, бояд бетараф набошад.